Ассалому алайкум дӯстон ва бародарон, тамошобинони Аҳли Ютуб ва подписчикони Усмон ТВ. Хуш омадед ба канали мо, ба канали Усмон ТВ. Касе ки дар канал меҳмон аст, ҳатман подписатсия кунед ва ҳамун дастгирам фаромӯш накунед. Дӯстон, яктаи лайкам биҷақед баҳри пешравии канали мо. Фикрҳои худтонро дар комментария бинависед бародаро. Чӣ камбуде ҳастаи иншалло имрӯз тасмим гирифтем аммо фермачаи худмона як сиёмка кунем баҳри шумо бародаро. Бисёри бародаро хоҳиш карданд ки бародар кай ҳамун оғили худта сиёмка мекунӣ мепартоӣ. Иншалло ба вақти ёфтагӣ гуфтем сиёмка мекунам. имрӯз омадем бародаро як сиёмка кунем баҳри шумо. қариб ки ваъда дода будем бародаро, пириш мекунем, қариб пиршидагиай 70-80% шидагиай амҷада бародаро. хай касе ки бо мепирса мақсад оғилтон чӣ хелай, дарозиш чӣ хелай, паҳмиш чӣ хелай ва охиро чӣ хелай, дар ҳамун видеои пешинам ҳастай. ҳозир як бори дига мақсад чиша гап мезанем, маълумот метем дар бораи ҳамин бародаро. паҳмиш 10 метрай, дарозиш 25 метрай бародаро. барои 36-38 боқа кардагием бародаро. дита проход дора, ин амҷада мобайниш ди проход мондагием. мобайн проход иншалло ки бародаро ба вақти ёфтагимон бо сиёмка мекунем баҳри шумо. дагмоло чӣ додестем, чӣ хел эм додестем ва чанд вақт ошам гап мезанам. ҳозир бародаро вақти ёфтагимон иншалло ки тарзи эм доданашам сиёмка мекунам. ваъда додагим иншалло мекунам бародаро. иншалло ҳозир кор камтар ай сабаби кор бисёр ҳамин вақт ёфта будем. ҳамин рӯз омадем дуруш будурем я сиёмка кунем бародаро. ина ҳамаи моло хован абетай. нехайхтон дидестен шоҳӣ чӣ дестен, чӣ хел оғил сохтагай бо тарзи қулай. дар ҳамиҷа бигирем чанд бақа бастагиин гуфта савол бутен агар бародаро. дар ин ҳамин оғилмон ҳозирашда сита бақа, сита мол бастагием бародаро. сита мол бастагием, диташ модаговай молои хумон ва 28 дигаш бақай. ҳозир бародаро чанд қаи шидагай ёшам гап мезанам. на бародаро хай результат чахтон гап занин чӣ хел результат шидай ё нашидай. ина ҳем ёша наво гирифтагием бародаро. ёша наво гирифтагием. и партияи охирон мо гирифтагӣ бародаро камтар майдатарай мешава. хай созай бад нестай. и партия гирифтагимон камтар майдай. нами се тара бой да унаунҷа ситаи дигай будаи наунҷа дитаи дигай ҳам моша наво гирифтагим да бародаро. хай результат чахтон гап занин чӣ хел шидай нашидай. иншалло бо бинависен сухан кунед дар комментария бо гап мезанем. бо мен гап зада мақсад видеонавор мекунем. бародаро хайди дестен результат ша бибинем чӣ хел шидай нашидай. қаддошонам хеле баланд шидагай. ай назар ба пештарада видеои авваладам ҳаста. назар ба ура қачам хеле баланд шидагай. на бародаро дидестен
ба бисёри бародарон мақсад мепурсанд ки бародар ҳамун таи оғилит мақсад стяжкай ё ғишти пухтай. Бародаро аймо ғишти пухта нестай, аймо симент стяжка 10 сантиметр стяжка кардагем бародаро. Нехтон бинен инҷада ба қачои майда. Не ё бародаро моллои хунай. Иншам ба қачаи ҳами хунай. Ай ҳами бачаи нами бақайнем гувай. Ина ёша дига харидагем не ба қачара. Ина инҷада тай дига. Ёшам созай хайна хатон бибинин. Чӣ хел шидай нашидай мақсад результатша бод бинависин дар комментария. ҳозир у тарафиш мегзарем бародаро, нишонтон метем ва чӣ додестем мошам ҳозир гап мезанем бародаро. ҳозир мегзарем мислишам шидам моло ховам фарбешавишон бад нест. На бародаро результат чахай хтон бибинен фарбешавишон чӣ хелай гап занем хай нами примерно як моҳи дига бихран иншалло ки мебуроян хелеш як 7-8 мебуроя бо сёмка мекунем бародаро. ина бардар хтон десем беҳтаринай фарбешавишам хубай молура бад неста. ина бибинем пачка шидеса қариб омадаган. ишам фарбешавиш бад нест. хай бо чӣ хеле хтон дар комментария мақсад мебинен фарбешавишам созай ё ки не гап мезанем. ишам созай уҷа тарам қариб омадаga ина. аввал да бародаро ами бақад наомадагиша бисёр мехезина. ҳозир пешиш меои намехеза бародаро. ҳозир на пешиш меои чӯ мекунӣ бад мехеза. фарбешавишон бародаро бибинен чӣ хелай результаташ мақсад гап занеда дар ҳамун комментария якта бародар лайка биҷақу подписатсия кардаги набоши як подписатсия ва дар комментария суханои хуб ва хоҳишҳои хуб бикунен. иншалло мо баҳри шумо бародаро видеоҳои хуб мекунем иншалло. айси дига бародаро полни видеонавор бозору ягон оз якчанд бародаро бо гуфтагиян бародар биё ҳами оғили морам сёмка ки вақт нашидеса иншалло ай сабаби кор бисёр буданаш иншалло ки бо вақт ёфтем мерем сёмка мекунем молои ворам мепартоем ва чӣ додесиян. ина ҳамихел нами дар як тараф бародаро мо расчётмона барои 50 бақа карда будем камтарак хай ашибкам шидагай ай кадом сабабе ки ашибка шидагай нами стойкомона камтар дур мондагем ай ҳамун сабаб камтарак не ки михели ай тарафи кушодиш биген кушодиш беҳтарин кушод неу среднизур омадагай нормальный. чӣ хел неста хтон бибинен бо гап занем результатча. баъд бисёри бародаро чӣ додесем мега барои ҳамоам ҳозир сухан карда гап бизанам. амҷада пресс метем бародаро. баъд селос да ҳам видеои пештара ҳам ҳаста селоси ҷигориро ба чиз кир задагем ай ҳаму додесем. бохай иншалло ки сёмка мекунам гуфтагем ваъда додагем иншалло сёмка мекунам. чӣ додесем бошам гуфта мегзарим. ина
хахтон шои чин да ҳам видеои пештара ҳастай молу чихел бидан хароб бидан нав омадагишон да ина фарбешавишон беҳтарин қадшонам зур давиданшонам давидани қадшонам беҳтарин инами тарғил агар дида бошен да ҳам видеои пештара хароб буд беҳад хароби бад буд ина дидесен хай результатча ина ҳамиш нав омадагиай инами дурусид омадагиай ина ишам баробар дам тарғил омадагайда ина хахтон дидеси инами кадомиш мақсад тайёр мешава аяла меброрим куна овша бада чихел метим мега бародаро мо овша ба инами охрошонда метим барои осон шидан мақсад якас дақиқ қамол мақсад чихел о метин ба чи о метин мақсад ина шланг ба шланг метим бародаро тарзи осонш да мақсад я бор дига сёмка мекунам мегзарам молора хахтон бибин ина молое ки да ҳамунҷа буд ина меям намеқабидан хайда кам тарак баландтар бидану ё иншолло ки моли хуб мешаванд баъд бародаро бисёре гуфтанд ки чихел кунем мол бихарем бародаро хай ҳаста бародарое ки молшиносанд хай ҳамо савет бигирин бозора бигардин нарх наво чихелай баъд бихарин мақсад имол маҳқулай ира чӣ кунам ё сифат надора бихарам не ами моле ки бихарин фоида дошта боша иншалло ки баъд хӯрокшам доди мақсад фоида мемонада ба бисёри бародаро гуфтанд ки бародар он нарх наво қимматай намешава бонӣ када мақсад фоида намемона ҳо якта дитта бибандӣ мақсад фоидаш камай барои ҳамун ай мақсад шумо аввал захираи хӯрокаша ҷамъ кунед мақсад аввалин дараҷа якум оғила бисозен ба тамоми шароиташ баъд мақсад ай дитта сетта чорта панҷта бибанден бар результатша бибинед мақсад ай панҷта чанқа мемона ай якта чанқа мемона навоша прибилша бибинеда баъд хулоса бироранд ки чихелай фоида ҳастай ё ки нестай иншалло ки фоида ҳастай зарар нестай айма як маслиҳат ки хариданда молои хуб ва чанқае мехарен арзонтар молои пародниам боша мақсад фоидааш бо хубай инами хел оғла сохтагӣ боқӣ дар паноҳи худо бошен ҳар ки ҷое ки бошен хонаободу сарбаланд то видеои ояндара дастгирӣ кунед дастгирии шумо пешравӣ меояд худо нигаҳбонтон